Хуб, салому дуруду эҳтиромот ба кулли бинандагон, форсзабонон ва мардуми Тоҷикистон. Умедворам, ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед. Албатта, ки имрӯза суҳбати мо каме ҳам бошад сари футболи Тоҷикистон, яъне футболи тоҷик меравад ва мо ҳам кӯшиш мекунем, ки то ки фикру назари худмона ва ифтихороти худмона ва фахри худмона гӯем, ки гӯем ва суҳбат кунем. Албатта, ки он чизе ки шид футбол ба, яъне дар чемпионат роҳхат ёфтани тоҷик, тоҷикистонӣ, ин бигӯем, ки хеле як хушкунанда ҳар як фарзанди тоҷикистона ҳаст. Ғалабаи футболбозони ҷавони тоҷик, албатта, ки ин фахри ҳар як тоҷикистонӣ аст ва ҷилва задани парчами тоҷик ва эҳсосотӣ будани ҷавонои, бигем, тоҷик, хел бигӯем, ки ба эҳсосот вағаз кардан, ба як эҳсосот, бигем, дастгирӣ кардани ҷавонои тоҷик, ин воқеан ҳам, бигем, агар тамошо кунӣ, барод як ҳолати, бигем, бисёр дилхушкунӣ аст. Яъне ки як баъзан ҳолат ҳамон бисёр роҳат мекунӣ. Аммо дар ин меҳнати мардуми тоҷик, дар ин ҷавонои тоҷики тоҷикистонӣ Эмомалӣ Раҳмон кӯшиш мекунад, ки барои худаш бал кор кунад, бонус кор кунад дар сиёсаташ. Гӯё ки ҳар як дастовардиҳо ин, бигем, ки бо ҳамон ташаббус, бо ҳидоят, дастури Эмомалӣ шидагӣ бошад. Хуб, биёен, савол метиҳем: 30 сол нокомии футболи тоҷикда гунаҳгор кӣ буд? Агар ки якрӯза ғалаба шуда, намедонам, ба дастур ва ташаббуси Эмомалӣ шида бошад, пас нокомиёра гунаҳгорош, айбаш дар ки аст? Кӣ ҷавоб метаҳад дар нокомиёш? Эмомалӣ Раҳмон танҳо, бигем, ки ғалабаҳоро ба худ мегирад, қаҳрамониҳоро, унвонҳоро, комёбиҳоро, бигем, ки дар шоти худаш навишта мекунад, леки нокомиҳоро ҷавобша кӣ метаҳад дар ин 30 сол? Ман як чи об гирифта будам, як упаковка мондааст дар мошина, кишкиш дорам. Хоб, мана як ҷои тарс дорам. Як ҷои тарси ма чи аст? Ки ҳамин футболбозҳоро рӯзе мешавад, ки мегира, зиндон мекунад, ва рӯзе мешавад, ки Эмомалӣ аз тарс, ки ино маҳбуб мешаванд дар байни мардум, Эмомалӣ Раҳмон аз маҳбуби инсонҳо метарсад. Фақат дар Тоҷикистон бояд маҳбуб Эмомалӣ Раҳмон бошад ва маҳбуб оилаи Эмомалӣ ва фарзанди Эмомалӣ бояд бошад. Яъне дигар инсонҳо ҳаққи маҳбуб шидан дар байни мардум ира надоранд. Ин чиза бисёр, бигем, ки берун аз футбол дигар ҳамон чизҳо нишон дод. Спортсменҳо буданд, нависандаҳо буданд, олимҳо буданд, шоирҳо буданд, хоб, дигар инсонҳо, ҷавонҳое, ки бо ақлу фарҳангу маданият доштанд. Аз он ҷумла имрӯз шумо мебинед, дар сиёсат будагӣ ҷавонҳо. Ки мисол ақл, заковат, фарҳанга, маданият, дидгоҳи ин ҷавонҳое, ки дар муқобили сиёсати Эмомалӣ баромаданд, аз Эмомалӣ Раҳмон дида даҳчанд неву, балки садчанд болотар аст аз тамоми сиёсат, аз тамоми ҳамон депутат, аз тамоми ҳамон сиёсатмадорони ба ном сиёсатмадорони Тоҷикистон, ки вуҷуд дора дар Тоҷикистон, аз онҳо дида даҳчанд не, садчанд болотар аст. Аммо мутаассифона рашки Эмомалӣ Раҳмон аз худаш ягон чизи болотар маҳбуб намемонад, мебара, зиндон мекунад. Имрӯза сахт балечкӣ кардани мардуми тоҷик Тоҷикистон ҳам мара дар ҳамин чиз камтар водор кард, каме ки ино баъд аз маҳбуб шиданаш Эмомалӣ Раҳмон метавонад, ки инора баъд аз о бигӯем, ки шикаст шикана, барои он ки Эмомалӣ Раҳмон намехоҳад чизе маҳбуб шавад дар Тоҷикистон. Ва дар 30 сол беғарз аз оилаи Раҳмонов Эмомалӣ Раҳмон чизе ҳам натонист, ки маҳбуби мардум шавад, аз он ҷумла Иззат Амон, Каромат Шарипов, хоб бигем, садҳо садҳо мисолҳои дигаре, ки дар Россияву дар дигар ҷо мешавад. Вақте дар байни мардум маҳбубияти худша пайдо мекунад, вақте дар байни мардум маҳбубияти худша пайдо мекунад, вақте ки онҳо ақл, заковат, фарҳанг, дониш, ҳамаи онҳо аз ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон боло мешавад, дар байни мардум як маҳбубият пайдо мекунад. Эмомалӣ Раҳмон чӣ кор кард? Ба гуногун тӯҳмату буҳтонҳо ӯро зиндон ё қатл, ё ки гӯям, ки дарбадар аз ватан берун кард бо тӯҳматҳои хоини миллат, террорист, экстремист, хоҷагони хориҷӣ, бо ҳамин бигем гапичаҳо. Ман 10 сол мешавад дар муқобили Эмомалӣ Раҳмон бигем, ки рақобат мекунам дар сиёсаташ. Дигар дар ақл заковат не, барое ки бояд Эмомалӣ Раҳмон дар ақл заковат хатимара рақобат кунад. Ман дар сиёсаташ рақобат мекунам. Астағфируллоҳ, астағфируллоҳ. Воқеан дуруст буд. Яъне ки дар ақли заковат Эмомалӣ бояд қатима рақобат кунад, ман дар сиёсаташ рақобат мекунам Эмомалӣ Раҳмон. Хоб, яъне 10 сол мешавад рақобат мекунам ва ман ҳамаи ин бигем, ки рафтор, қилиқ меган, баъзе гапҳо ҳаст ку, феъли саг дар соҳибаш маълум аст, меган ку. Тоҷикои мо бисёр як маталҳои зур, бисёр як маталҳои хубам доранд, хеле гапзанӣ бисёр як кайфият дорад. Феъли саг дар соҳибаш маълум, хел яъне ки феъли саг, меган, дар соҳибаш маълум аст. Мо кира медонем, дигар ҳамо қилиқша, рафторша, кирдорша, яъне чӣ кор мекунад, чӣ одатҳо дорад, чӣ характер дорад, мегӯянд ку, ҳама ира мо отидо медонем. 10 сол барои ма, барои мо шахсан як бисёр як дарси бузург буд, ки мо Эмомалиро дигар тамоми хислати Эмомалиро бигем, ки боомӯзем ва бидонем, ки ки аст, чӣ аст, чӣ рафторҳо дорад, чӣ қилиқҳо дорад. Ҳамаиро бояд мо чӣ кор кунем? Боомӯзем. Бигем, мардуми тоҷик, мардуми Тоҷикистон, ман воқеӣ бигем, ҳар яктаи шуморо, ҳар як тоҷики тоҷикистониёро ва хусусан ҷавонҳое, ки бигем, дар футболи тоҷик, яъне имрӯз бигем, ки як маҳорати зебое нишон доданд. Дигар ӯе ки нест, ки сурати дуои Эмомалӣ Раҳмонро монтаж кунӣ, бумонӣ, гӯё ки дуои Эмомалӣ Раҳмон бигем, ки дар инҷа сабаб шид, ки ин чизо, ин дастовардҳо шава. Албатта ки не, инҷа ягон чизи Эмомалӣ Раҳмон сабабам шидагӣ нест ва сабабам шида наметавонад. Баръакс, он сабабҳое ки шид, ки то имрӯз футболи тоҷик Бигем, ки бисёр як сатҳи поёнда мондагӣ буд, ҷудо накардани маблағ, бигем. Хоб, ҷавонҳо футбола партофтан рафтан. Мо бисёр ҷавонҳои футболбоза медонем, мешиносем, ки дар Россияву дар дигар ҷо партофтан рафтан, ҳатто ки мардикориро ё офитсантиро дар як ресторан ба кала гирифтан, яъне даромадаш болотар аз даромади футболи тоҷик буд. Хел аст ва санъати тоҷикам ҳами хеле аст, фарҳанг, маданият, дигар ҳар чизе ки аст, тоҷик, Тоҷикистони мо, яъне ҳамин сатҳи, ҳамин аҳволи поёнда дорад. Имрӯз ба тамоми сайри кӯшиши ҷавонҳо рафтем. Воқеан, ман шуморо аз сидқан табрик мекунам, ки агар хел бигирем, ман аслан бинандаи футбол нестам, аслан, аслан. Барои ман, бигем, ки ман мухлисӣ намекунам дар футбол. Барои ман умуман ин чиз интересно нест. Реально ман ира мегӯм, ягон ман инами ним грамм болельщики футбол нестам, ним грамм. Ман агар канал дар футбол рафтеста бошад, дигар тарафа мегардонам. Барои ман, бигем, ки қизиқ нест футбол. Яъне ки ҳар инсон болельщики ҳарчи аст. Ман умуман болельщики, бигем, ки бокс ҳастам, бисёр тамошо мекарда ин чизо, болельщики, бигем, ки спортҳои ҷангҳои, гӯем, аралаш меган, яъне ММА меган, шаташаб. Ман ин спортҳоро дӯст медорам, ман ин спортҳоро тамошо мекунам, ман дар ин спортҳо роҳат мекунам, ман дар ин спортҳо сахт болельщикӣ мекунам. Ана, бигем, яъне ман як ин спорта дӯст медорам, воқеан дӯст медорам. Футбола ним граммам тамошо намекунам дар зиндагӣ ва ҳаминам гузашт, рафт, ман тамошо кардагӣ нестам. Танҳо он порча порчаҳое ки дар интернети дигар ҷо да биромад, бигем, ки инҳоро тамошо кардам, кам кам, кам кам, ҳамн голову дигар ҷора тамошо кардам. Ба ҳар ҳол, хушкунанда буд, яъне ки ҳамчун як фарзанди Тоҷикистон, бигем, як чизи тоҷик, ки дар як ҷо як пеш мешава пешқадам мешава дар як саф, бигем, ки ҳатман хеле хирсандӣ мешава. Аммо ман болельщик нестам дар ин чиз, абсолютно болельщик нестам. Хеле, бигем, ки баъзе ҷавоное ҳаст, тамоми футболбозоро, бовар ку, то чаша, зану фарзандча, соли таваллудша, бигем, зиндагиша, ҳама ира чӣ кор мекунанд, яъне ки медонанд. Бигем, ана, ман ростӣ ягонташа намедонам ва барои ман ягонташ интересно нест, тамошо намекунам, бинандаи футбол нестам. Хулас, бигем, ман шахсан худам бинандаи футбол нестам. Шояд ягон вақт ягон, бигем, ки ягон ҳамун изюминка, ҳамун чизи ҷалбкунанда боша, ки ман нигоҳ кунам. Аммо ина 40 да даромадам, ман бинандаи футбол нестам. Бисёр ҷавонҳо буданд, дар стройка ҳам кор мекардем, дар дигар ҷо, Россиёдам футбол мешидам, мара партофта рафта тамошо мекарданд, мешиштанд, футбол, футбол, футбол. Не ки ман бинандааш нестам, не ки ман баъзан ҳолатҳо, бигем, ки хеле фейковый фанат шида метавонам, хусусан дар баъзе ҷойҳо ҳам хеле фейковый фанат мешавам. Бачаҳо ома ки як тарафа тарафдорӣ мекунанд, ман фейковый дигар тарафа тарафдорӣ мекунам, ба муқобили ӯ ҷурта мекунам. Барои чи? Барое ки инора як завқманд кардан, барои инора як, бигем, як чизша боло бурдан да, ҳамун кайфияти ёра, бигем, боле асабонитар кардан инора. Барои ҳамун фейковый болельщик шида метавонам. Инам боша, ҳамун гӯем, ки муқобили ҳамун дигар тарафда. Инҷо дар радарора мондагиан, дар кӯчаҳо чизе кофта истодан, чӣ коре карда истодан. Хулас, ман метавонам, ки муқобил, яъне ки чӣ кунам, болельщикӣ кунам, дар муқобилаш болельщикӣ кунам. Ин хел чизо, бигем, ки мешавад, не ки фейкӣ аст. Сидқан ман аслан тамошо намекунам. Ҳар як инсон и ҳаққа дорад, мисол, баъзе чизо мухлиси баъзе ҳолатҳо мешавад. Ва чизи дигаре, ки дар футболи тоҷик, бигем, ки маро нигарон кардагӣ ҷош ҳам ҳаст, дар футболи тоҷик маро нигарон кардагӣ ҷош ҳаст, яъне футболбозои мо баъди ғалаба бисёр, бигем, ки ба як раққоса табдил шида, яъне як футболбоз ба як раққоса табдил шид, рақс кардан, бозӣ кардан, ҷумондан, яъне ки ин чизо. Ман фикр накунам, ки ин чизо зеб метада як спортсмен. Мисол мегирем, баъзе спортсментҳои муштзанам, ки дорем дар Тоҷикистон, ана ба як раққоса табдил мешаванд баъди ғалабашон, ё баъди, гӯем ки, ё дар ягон сайт мешинанд, хусусан ягон Тикток, дигар ҷода мешинанд, дар ҷое ки бо мухлисҳо саволу ҷавоб кунад, раққоса мешаванд, гирён карда монда рақс мекунанд дар уҷа. Хуб, яъне ки бибинед, раққоса ҷои худша дорад, спортсмен ҷои худша дорад, футболбоз, муштзан ва ғайра чизҳо, бигем, ин ҳамаш ҳама ҷои худша дорад. Дар ҳамин хел ҳолат ман ҳамин мардума бояд мисли Эмомалӣ мебинам. Яъне мисли Эмомалӣ чӣ хел мебинам? Эмомалӣ ҳам универсалай ку, ина имрӯз рафтааст дар футболбозо ёд дода истодааст бозиро, ки чӣ хел бозӣ кунанд, яъне мустаҳкам бошанд, бояд сахт боша, бояд аввалин нападающий боша, бояд нападать куна, защита бояд защитаҳои сахт боша, полузащита боша, бояд, намедонам, ана, яъне ки ти як президенти як кишвар, ин танҳо бонускоркунӣ аст барои худаш. Як о инаҳа бибинед, Эмомалӣ дастури ҳидоят кард гуфтагӣ, як бонус бояд барои ино, барои ҳукумат бояд карда шавад. Аммо ин чиз аз рӯи на одоб аст, на аз рӯи ахлоқ аст. Ин вазифа вазифаи, гӯем ки, аслан ягон президентам нест. Ин вазифа, ин хел рафтору қилиқ, ин хел кирдорҳо, ин гӯем вазифа дорад. Ва чизи дигаре, ки бисёр доду вой кардани Тоҷикистон ба пеш, яъне ки инам, гӯем ки, хеле як хашмовар аст, воқеан хашмовар аст. Хуб, дар ҳама ҷо, дар вақти туалет даромаданам Тоҷикистон зур задандам, Тоҷикистон ба пеш гуфта зур мезананд. Ин кори ахмақӣ аст, барое ки Тоҷикистони мо ба пеш нест, ба пеш нест. Воқеан Тоҷикистони мо 30 сол, гӯем ки, чени 300 сол мо қафо рафтагӣ ҳастем. Дар 30 соли ҳукмронии Эмомалӣ Раҳмон мо 300 сол қафо рафтагӣ ҳастем, 300 сол. Илм, маданият, фарҳанг, спорт, ана зиндагӣ, мафкура, ҳамаё 300 сол қафо рафтагӣ аст дар 30 соли ҳукмронии Эмомалӣ Раҳмон. Ин наметавонад, ки ба сухан, ба дод задан, ба, намедонам, на ҷағвақ кардани Тоҷикистон ба пеш, Тоҷикистон ба пеш биравад. Тоҷикистона ба ҷағвақ пеш бурда намешавад, Тоҷикистона ба ақл пеш бурда мешавад, Тоҷикистона ба фикр. Ман дина хусусан дар ҳамин бораи ҳамин масъала дар Тикток суҳбат карда будам ва мехостам, ки дар ҳамин Ютуб канали худмам суҳбат кунам дар ин масъала. Гӯем ки ина имрӯз ҳам фурсати суҳбат омад, ки той ки дар ин чиз мо суҳбат кунем. Мо мардуми тоҷик, Тоҷикистон дар раҳбарии Эмомалӣ Раҳмон, дар президентии Эмомалӣ Раҳмон ва оилавии ӯ мо 300 сол қафо рафтем. Тоҷикистон ё тоҷикои мо ё тоҷикистониҳои мо танҳо, бигем ки, истеъмолкунанда шиданд, истеҳсолкунанда не. Мо танҳо як истеъмолкунанда ҳастему халос. Истеҳсол мекардагии мо, ака, дигар грубам шава мегем, г ҳасту халос. Мо ҳам истеъмол мекунем, айқафомон истеҳсолш мекунем, ҳамун пору. Дигар чизе мо, яъне ки, истеҳсол карда наметонем. Сабаб чи аст? Сабаб, мо ҷавонҳо аз фикр мондагӣ ҳастем. Хусусан ман бисёр ҳамин чизҳоро анализ мекунам, яъне муқоиса мекунам, таҳлил мекунам, ки чӣ ҳаста, чӣ сабабҳо ҳаста, чаро мо дар и аҳвол омадем, задем, и аҳволда ҳастем. Як чандин инсонҳо қатъиян, бигӯем ки, ҳамсӯҳбатам шидем хеле алоҳидагӣ. Вақте ки пурсон мекунам: «Ака, чанд сол мешавад худат дар Русия ҳастӣ, яъне дар меҳнати муҳоҷират ҳастӣ?» Барои ман аст? Дар ҷавоб мега, ки мисол 20 сол шид, 18 сол шид, 15 сол шид, баъзеош 25 сол шидааст. Гӯем, ки муҳоҷир будиянд 25 сол муҳоҷир. Ин кори осон нест. 25 соли ҳаёти худта, яъне кулли қувваи ҳаёти, зиндагӣ, муҳаббат, ишқ, ҷавонии худта дар ғарибӣ, дар муҳоҷират бигзаронӣ. Саволи ман барои оно аз ин иборат буд, ки ака, дар ҳамин 30 сол ё 25 сол ё 15 соли муҳоҷиратат дар кадом шаҳрҳои Россия будӣ ва хусусан мегаполисҳои Россияра, Москва ва бигем, Санкт Петербург, бигем, ки ҳамун ҷойҳои беҳтарин, беҳтарини Россияра ном мегира бидем мегӯянд. Ва саволи ман буд, ки ака, ҳамин қасол чӣ корҳо қатъӣ машғул будӣ? Ҷавоба медонед чи аст? Мега, хая ҷода асфалт кардем, як ҷои дигара мега, чӣ кардем, штукатур кардем, инами стройка, инами кафел задем. Хулас, яъне тамоми ҳамун ҷавобҳо барои ман як буд, яъне штукатур задан, чиқирӣ кандан, асфалт кардан, бигем, ки ҳамин корҳои нами охирон дараҷа, корҳое ки охирон дараҷа, бигем, корҳое ки ҳеҷ када дар кор нест, бигемам, иштибоҳ намекардагимон, яъне ҳамин хел корҳо қатъӣ, бигем, ҷавони ҷавонои оз. Як дақиқа, дӯстои азизам, парковка ра кунам. Бисёр масъала масъалаи муҳим аст, бояд дар ин масъала ба таваҷҷӯҳ бошен, сахти баъд ба таваҷҷӯҳ бошен, ҷавонои тоҷики мо. Ин масъаларо бояд мо шумо ҳал кунем, ин суҳбата бояд ба поён бирасонем. Каме вақт дорем, мекишем мошина, ба ҳазур мешинем, то ки ба ҳазуртар суҳбат кунем. Хуб, 20 сол корҳои сиёҳ кардагӣ аст, яъне кори асфалт кардагӣ аст, 15 сол кори штукатур кардааст. Хуб, саволҳо буданд, мисол гирем, ки ака, худат баъд фарзандҳо чӣ кору бор қатъи машғул аст? Дар ҷавоб мегуфтанд: шукронаи Аллоҳ, дута бачам овардагӣ ҳастам, қатим кор мекунанд. Баъд аз ӯ ман пурсон шидам аз ӯ инсонҳо: бачаҳотон чӣ кор мекунанд, ака, дар бартон? Худоро шукраш, қатъи худ ман штукатур мезананд, шпаклёвка мезананд, мисол, ҳамон корҳои чиқири канӣ мекунанд, асфалт, брусчатка мезанем, хулас, ҳамин корҳо. Чанд сол шид фарзандотон омаданда? Хай, баъзеҳош мега, ки фарзандам ина 7 солаи қатим аст, баъзеҳош мега, ки 6 сол шид, 5 сол шид, баъзеҳош мега, 10 сол мешава фарзандам қатим аст. Яъне як аҷиб аҷиб, бигем, ки суҳбатҳо шид. Ман аз ин хулоса баровардам, ки мо мардуми тоҷик созанда нестем, яъне ки мо истеҳсол карда наметонем, мо танҳо истеъмол мекунем. Истеҳсоли мо биогум аст, ҳамун г, дигар ҳеҷ чи дигар мо истеҳсол намекунем. Яъне ки мушкилии аслӣ дар мо ҳаст. Ва дар кулли ҷо агар ман суҳбат кунам, чи имрӯзам дар Аврупоам боша, агар ман инара ҳамчун як, бигем, ки як дӯстона ба кулли мардуми гапа мегӯм, чӣ дар Аврупоам бошад, мо дорем имрӯз фақат биогум г производить мекунем, халос. Беғарз ай г дига ҳеҷ производить намекунем. Хулас, яъне ки ҳамин, бигем, ки мо созанда нестем. Сабаб чи аст? Аслан сабаб дар чи аст, ки мо ҳамин аҳвол даем? Паррандаҳоро дидам. Ва рӯзҳои рӯзҳо буд, ки мо мутолиа мекардем баъзе китобҳову баъзе таърихи паррандаҳову. Ман дӯст медоштагӣ чизам олами ҳайвонҳоро бисёр дӯст медорам, тамошо мекунам. Аз он ҷумла яке аз чизҳое ки ман мебинам, яке аз чизҳое ки ман мебинам, олами ҳайвонот, спорт, бигем, ин чизҳоро бисёр ман хуш дорам. Ва дар бораи ҳайвонҳо, бигем, ки каме якду чизҳоро хондам, кофтеста будам, як чизи хуб хондам: ризқи парранда аз баландии парвозаш вобастагӣ доштааст, гуфтагӣ чиза хонда мондам. Баъд аз ӯ, бигем, ки ҳамон чиза бисёр як хулосабандӣ хуб кардам. Дар уҷа чӣ хел навишта шидагӣ аст, яъне ки Чӣ қадар парранда парвоз куна, ҳамон қадар биниши пространствои ӯ замина бештар мебина ва дуртарин бидаги луқмаи хича аз боло мебина. Мисол гирем, паррандаҳое ки паст парвоз мекуна, ӯ ҳамун як 500 метр, 600 метр масофара мебина, 300 метра. Ӯ ҳамун масофара, мисол гирем, ҳамун луқмаоша мебина ва мечина, мехӯра. Агар паррандара масофаи парвозаш, мисол, баланд бошад, 2 километр, 1 километр, 1000, 1500 метр баландӣ парвоз куна, яъне ки уқоб, медонед, уқоб, яъне аз ҳама серризқтарин парранда, бигем, и уқоб будааст. Сабабаш баландтарин парвоза мекардааст, дуртарин ҷора медидааст. Барои чӣ? Барое ки чӣ қадар баланд ки хестан гирифтӣ, яъне дурира мебинӣ. Оддитарин чиз: як хонаи чорэтажара крышаш биброен, чанд қа ҷора мебинед? Ана ки як хонаи 10 этажара крышаш биброен, мисол, хусусан дар Париж бирай, Эйфелеви башни биброй, агар тамоми Париж дар таҳтам хел метова, о дуртарин хонаҳоро, бигем, ки мебинӣ. Яъне чи аст дар уҷа? Мошиное ки ӯ лави шаҳр дар рафта истодааст, мошиноро мебинӣ, хонаҳоро мебинӣ, одаморо мебинӣ, яъне ҳамаи чиз дар поёнат аз баландӣ мебинӣ. Ҳамин бисёр, бигем, ки як хулосабандӣ зур кардагӣ будааст да ҳамин чиза. Ман ҳамира, бигем, ки як камтарак перевод кардам ба фаҳмиши худам да. Чӣ қадар мафкураи инсон баландпарвоз боша, он қадар ризқи инсон зиёд мешидааст. Яъне дурандеш бошӣ, баланд парвоз куна, дуртарин ризқҳоро, бигем, мебинӣ, мефаҳмӣ. Чӣ хел гуфтагӣ саволда ҷавобам ҳаст да. Бибинед, аврупоӣ ё ки амрикоӣ ё ки чиноӣ дар ватани худаш истода, ақли ӯ ки баланд парвоз мекунад, мушкилиҳое, бигем, дар давлати мо бидара мебинад, чӣ мушкилӣ дорад, яъне чизҳое производить мекунад, ки имрӯз мо ниёз дорем. Ба давлатҳо нигоҳ карда, ба кадом давлат чӣ лозим аст, ҳамун чиза мебароранд, бигем, ки то ки фурӯшанд ҳамун чизошона. Ва имрӯз мо дорем дар ҳамин 30 сол отопление надорем дар хонамон ва кулли мардҳои мо, бигем, ки ҳамин зимистон хона мешаванд. Агар тобистонам дар ғарибӣ бошанд, аксараш зимистон хона бармегарданд, хунук. Аммо дар ҳамин 30 сол мо ягон намуди гармидиҳии нав ихтироъ накардем, фикр накардем да. Мардҳо, просто мардҳо худмон нашиштем, ки фикр накардем, ки ё ҳамин зимистон да инами хунук аст, ма як кор кунам, ки ба як алов ду се хона ма гарм кунам. Як намуд, ягон чӣ кор карда мешава, ҳамин хеле ягон дора, ягон намуди, бигем, ҳола. Яъне ҳамин чиза мо накардем. Барои ҳамин ман мегӯям, ки мо истеҳсолкунанда нестем, мо чизе бироварда наметавонем. Мо на танҳо ниёзи дигар кишварҳоро бидонем, ки дигар кишварҳо чӣ ниёз дора, мо ӯро таъмин кунем. Аммо оддитарин чиз ҳозир ман мегӯям, ки солона ҳаҷда Маккада, бигем, чӣ қадар гӯсфандо лозим мешавад барои қурбонӣ, мефаҳмӣ намера? Яке аз ширинтарин гӯшти гӯсфанд дар дунё ма хӯрдам, ҳамаи ҷора хӯрдам, ин ширинтарин гӯшти гӯсфанд и гӯсфанди Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон аст. Ширинтарин гӯшти гӯсфанд аст, бамаззатарин гӯшти гӯсфанд ин инами Азияе ки мо дорем: Тоҷикистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон, Туркманистон, инами минтақаҳоро, бигем, ки гӯштиш аст. Мо агар ки ақломон мебуд, мо ниёзи дунёро нигоҳ карда, дунё чӣ ниёз дора, мо метавонем чӣ производить кунем ва чӣ пешниҳод кунем ба кадом давлата, мефаҳмӣ намера? Албатта, ки мо имрӯз метонистем, ки як уровеньда биброем. Мутаассифона, ман мегӯм, ки Тоҷикистони мо як сохторе ташкил накард, ки фикрҳои мардум дар уҷа гуфта шавад. Фикрҳо, медонӣ намера, як идеяҳоша биган, фикрҳоша биган ва, бигем, ки мардум чӣ кор кунад, яъне ки аз ӯ идеяҳо, аз ӯ фикрҳо, бигем, ки ҳукумат, бигем, кор кунад. Эмомалӣ Раҳмон, мегӯм, беақлтарин инсони рӯи дунё аст дар президентӣ, беақлтарин президент аст. Аслан мафкура, ақл надорад, ба дараҷаи худша доно мегирад. ки гапи касера қабул намекунад. Барои ҳамун мегӯянд, ки дурак всегда себе считает самым умным человеком. Урусои гапа мегӯянд, ки дурак всегда себе считает самым умным человеком, яъне ба тоҷикиш долбоёб худша донотарин инсони рӯи дунё медонад, барое ки ӯ долбоёб аст. Дар долбоёбӣ ҳеҷ ка дига уда, бигем, баробар шида наметавонад. Эмомалӣ Раҳмонам аз ана ҳамун ҷумла инсонҳое ҳаст, ки анамон дурак е аст, ки худша умный Тоҷикистон, гӯё ки беҳтарин инсони, баақлтарин инсон, ки тамоми Тоҷикистон ба дастури ҳидоятҳои Эмомалӣ шида истодааст. Инами хел худаш ҳисоб мекунад ин чиза. Аммо ин чиза ки кира хел ҳисоб мекунад? Мегӯянд, дурак себе считает самым умным человеком, яъне ки дурак аст, и хаёлота дорад. Хоб, бибинед, як рӯзе, як 3-4 сол пеш буд, иштибоҳ накунам, модар барои ман занг зад. Ана гуфт, ки бачам, мо бозор мерем, пул парто. Гуфтам: майли, модарҷон, чӣ қадр ниёз дорӣ? Хай, гуфт, фалон пул парто мешавад. Партофтам. Баъд аз ӯ аз бозор омадан ва ҳамроҳшон буд, суҳбат доштем, видеовызов қатӣ. Гуфтам: чӣ ҳол дорӣ, модарҷон, хуби, созӣ? Гирифтӣ, расид, чизода ниёзода ҳамаш аст? Гуфт: ҳо, бачам, ҳамаша гирифтам. Бо ина гуфт, барои кӯдакҳо дар парта бояд бишинанд, хитуна медонина, курпачача будааст, сумкаш да медохтааст, мечаспидааст, сумкада медохтааст, хеле курпачача будааст, хеле мулоимак. И чи аст? Гуфт, ки барои кӯдакҳо гирифтем, дар мактаб тай кунушонда мемонанд, мешинанд. Мегӯяд, як аҷиб чиз аст. Имрӯз ма ӯра фикр дорам, ки аҷиб чиз аст. Хитой медонад, ки дар партои мо хунук аст, мактабҳои мо хунук аст, барое ки тай куни кӯдака гарм кардан, мо тоҷикистониҳо хитой курпачача духта фурӯхтааст да ва Тоҷикистона, ки синфотон хунук аст, дар тай кун томоне бишинед. Тасаввур дорен, ҳами қасол дар хунукиҳо ҳамира ақли очҳои мо нагирифтааст, ақли занҳои мо нагирифтааст, ақли мардҳои мо нагирифтааст, ки иқрак материала гирифта, дурнакшта пахта андохта, мулоимак карда, курпачача ворӣ карда, духта майдаҳакак тай куни кӯдак да сумкаш дамони, бача мера дар парта бимон, биши, то ки парта хунукай, даи гармакак биши, бо биги сумка дабидоз биёр. Дар 30 сол ақли мо нагирифтааст ҳамура. Хитой, хитой истода, шароити Тоҷикистона, хунукии мактаба дида, духта, бо болошта гудакошона болои партада мононда, мулоимак гуфта шинонда, бигем, суратош қати бо болошта сурат ҳам дора, сумкачадор духтарак дар болои ҳамун тахта, партаи тахта, ки дар Хитой, бигем, хеле тахтагӣ парта вуҷуд надорад. Ҳамаш, бигем, ки ҳамун усталчаҳои ҷамъ мешаванд, пластикӣ ҳастанд ку барои кӯдакҳо, бигем, ҳамун хеле аст. Не ки партаи Тоҷикистона сохта, гудака монда, сурат гирифта, дар болош часпонда, инами чиз барои парташинӣ аст гуфта фурӯхта истода. Представить мекунед шумо, яъне аслии мушкилии мо дар куҷо аст? Майли, дар Тоҷикистон моро Эмомалӣ намемонад, Россияда ки намемонад, майли, Путин намемонад, Аврупода ки намемонад, Аврупо намемонад. Не, барои дар дунё инсонҳо рушд мекунанд, пешравӣ мекунанд ва мо танҳо истеъмол мекунем, истеъмол. Мерем дар Россия кор мекунем, чиқрӣ мекунем, азоб мекашем, ӯ пула меорем, истеъмол мекунем, мерава. Шахсан фарзандои хулои худам, хеш табори худам, ман дар ҳолати пешниҳод кардам, ки унода: бародарам, бибин, ана дар Тоҷикистон, ҷое ки, минтақае ки ту зиндагӣ мекунӣ, чӣ кор карда мешавад дар ҷот? Ҳамро як бор фикр кардӣ? Гуфт: не. Ман гуфтам: ман неҷа фикр дорам, барое ки ман хонаи шуморо медонам. Яъне ки дар фалон ҷо мо метавонем заводи ғишт созем. Завод калон дар кор нест, ҳамон сех майда, яъне 10 нафар кор куна, 8 нафар кор куна, кофист. Хоб, кӯ ҳаст, кӯҳа бикан, печка кӯ, печка кӯ, мисол алов кунӣ, ғишт омода кунӣ, дар уҷа дохил кунӣ ва аз уҷа бигем ки ғишт пухта бирорӣ. Хоб, солона фалон қадар битонӣ бирорӣ, фурӯшӣ, мисол даромад мекунӣ. Барои ӯ ягон чизи зиёдтӣ дар кор нест, як мешалка дар кор аст. Лои шумо айнан сирхлой аст, аз ҳамин чиз мешавад. Кӯҳҳои шумо ҳам аз сирхлой аст, анам минтақада анам хеле чиз мешавад. Оҳиста оҳиста расширять мекунӣ ин чиза. Чӣ кор мекуна? Мошин дора дар тай пош, мерава мошина мефурӯша. Россияда як сол азоб кашида кор кардагӣ, меояд дар болош пул мемона, мерава Мерседес мехара бача, ё мерава як мошини намедонам Тойота мехара. Чӣ кор мекунӣ ира? Мо рақобати худнамоиштиӣ. Ту чӣ кор мекунӣ? Чанд сум харидӣ? Рафтааст дар 35 ҳазор доллар мошин харидааст. 35 ҳазор доллар дар Тоҷикистон. Чанд сол дар Россия кор кардааст, ҷамъ кардааст, ҷамъ кардааст, ҷамъ кардааст, 35 ҳазор долларда мошин харидааст. Мо истеҳсолкунанда нестем, мо истеъмолкунандаем. Нами қадар азоб мекашем, мерем як чиз мезанемш, мерава ку, баъд меорем як оҳана дар ҳавлимон мемонем. Ой, на ма мошини зур харидем, 35 ҳазор доллара. Қафо ҳичи нест, оянда номаълум. Ҳозир 35 ҳазор долларда мошин дорад. Ё мераванд дар 40 ҳазор, 50 ҳазор доллар мошин мехаранд. Аммо мо истеҳсол намекунем, истеҳсолкунанда нестем. Мо намедонем ки мисол Ӯзбекистон чӣ лозим дорад. Ҳозир гуфтум ку мисол гӯсфандор лозим дорад. Солона ҳаҷда аз Австралия корабль қати қурбонӣ меоранд. Медонӣ намира аз Австралия о қита ки буд мешавад дунё ӯ тарафаш. Охири дунё бигем, аз охири дунё ба центри дунёра корабль қати гӯсфанд меоранд қурбонӣ. Дум дора, дум дора, дум дора ко. Мо наметавонем ки ин чиза рушд кунем, аз Тоҷикистон қурбонӣ роҳӣ кунем барои қурбонӣ. Бибинед, имрӯз ман ӯ шавам дидам қурбониҳоро, мегем як гӯсфанди қурбониҳоро тақрибан 20-25 кило, где-то 25 кило ворӣ гӯш мекуна, тақрибан 500 доллар будааст, қариб 400 чанд доллар мешидааст. Хуб, қурбониҳо дар ҳамуҷа бибинед, 400 доллар, 400 чанд доллар як гӯсфанд будааст, ки дар Австралия и гӯсфандора ждать намекунанд, ай сол ба ай сол и гӯсфанд ҳосил бита, кай таваллуд мекунанд. И гӯсфандора искусственный ҳомиладор мекунанд ва ба дунё меоранд и гӯсфандора. Хоб, аммо имрӯз таъмин мекунанд. Тамоми ҳаҷкунандаҳо, тамоми инсонҳо қурбонӣ мекардагиҳо мераванд, ҷо бигем қурбонӣ мекунанд. Барои чӣ мо ира намефаҳмем ки ҳамин ниёз ҳаст дар як ҷои дунё? Хоб, як ҷои дунё да бигем як чизи дига ниёз дорад, як ҷои дунё як чизи дига ниёз дорад, як кишвар як чизи дига ниёз дорад, ки ӯ чиза мо Тоҷикистон метавонем бирорем, истеҳсол кунем ва таъмин кунем уҷара. Хоб, яъне зиндагӣ дар нефт нест ку, нефти газ. Ин имрӯз Аврупо чӣ фикр дорен? Ҳамин бигем нефти газ дора? Не, ин нефти газ ай Россия буд 2 баробар қимат мехара. Аз мо ута дида иҷа 2 баробар қимат мехара. Не, чӣ кор мекунанд? Не, ки ино кор мекунанд, меомӯзанд, тамоми дунёро меомӯзанд, ки дар куҷо чӣ дар кор аст. Барои ана ҳамун чизи лозимӣ ки ҳамун кишвар дора, ҳамун чиза производить мекунанд, равон мекунанд ба уҷара, мегӯянд ки нама бача бигираш батра. Барои ҳамун мегӯянд ки Аврупо ё ки Хитой ё Амрико ино давлати истеҳсолкунанда ҳаст. Худи Россия ҳам давлати истеъмолкунанда аст. Истеҳсолаш газ, нефт таи замин аст. Боқӣ ҳамаи чиз чаку истеъмолкунанда ҳаст Россия. Проблемаи аслии русам сари ҳамида аст. Вале як суруд дига ҳам аст ку, у меня Жигули сигнал итальянский мега. Не, Жигули и российский нест. Жигули асл мошини италиявӣ аст. Заводи ӯро ба зурӣ гирифта бурдан аз чиз. Хоб, чизе ки мебинен, мошин кадомиш буд, ӯ Опел аст. Лада, Ладае ки мебинен, Лада меган имрӯз, Лада мегум, яктай дигараш аст ку мебурон, ӯ Опел аст, компанияи Опел аст. Баъди ҷанг заводи Жигулира, заводи Опелава, бигем, и заводора, ҳамин заводои техникара Россия баъди ҷанг аз Европа маҷбурӣ гирифт, ба зурӣ, как конфискация, ки шумо мода нападать карда буден, маҷбурӣ гирифт, рафт. То имрӯза то Жигули производить мекард, дигар Волга ва ғайраҳо мекард, ӯра бозам ҳамин инженер, дизайнер, техникҳои италиявӣ ва олмонӣ дар Россия кор мекард, ёра дизайн мекард, мебировард. Кози дизайн кунам бирора. Барои ҳамо Жигулиам итальянский аст, сигналшам итальянский аст. Ин чизоро мардуми мо вақте ки дар уҷоем, воқеан бисёр чиза мо намедонем. Вақте ки баъд меброем, баъд мисли ҳамон гуфтум ку, баланд парвоз мекунӣ, баъду тарафа поёна нигоҳ мекунӣ, баъд ҳамаи ҷазирию тозагиша мебинӣ, ки чӣ қадр ҷазир асту чӣ қадр тоза асту кишварро. Мефаҳмед, амира? Барои ҳамо мушкилии мо сари истеъмолкуние, истеҳсол мо карда наметонем. Вақте ки ҳамон бародароро дар Россия будагиёра 20 солу, 25 солу, 15 солу, 20 сол мешавад, савол мекардам, ки дар 20 сол як борам фикр накардӣ дар ҳамин Россия, мисол, беғарз аз ҳамин штукатур, стройка, ягон кори дигар шояд мешава карда дар иҷа, беғарзи барф тоза кардан? Шояд урус боз чизи дигар дар ниёз дорад, ки маблағаш калонтар аст. Шояд фикр накардӣ ҳамира? Гуфтагӣ саволоро метам, дар ҷавоб мега: «Не, не, ки рости ягон бор фикр накардам». Хай, мада чӣ дар корай, мега, дига корш ин ҳами кор айдистам, ҳами кор меоя, меом, ҳами кора мекунам, мерам, мега. Яъне ки инсон мафкураи худча қилф задагӣ аст дар ҳамун ҷое, ки ма барф мером, штукатур мекунам, чиқрӣ мекунам, яъне айдасти ма ҳамин кор мея. Пешравӣ кунам, фикр кунам, шав бишинам, мисол, чӣ кор кардан дар кор, шояд наи кора кунам хуб аст, шояд биё питса кунам хуб аст, биё шаурма кунам хубтар аст. Яъне ки ин фикрҳо аз сари мардуми мо намегузашта будааст. Мега: «Чӣ кор мекунам?» Хидма гаран карда, фикр карда, инами мега: «Ҳаст кор, чиқриканӣ аст, штукатур аст, кафел ҳаст, брусчатка ҳаст, инами ҳаст». Мега: «Чӣ кор мекунӣ дига?» Хита ғам дода, дига ҷуда меои, инамира мезанӣ, мерай, тамом, пулша мегирӣ, мерай. Яъне ки мардуми мо мағзои сарошон қилф задагианд, фикр кардан намехоҳанд. Ва аз он ҷумла ки мо ҳам дар Тоҷикистон будем, дар Россия будем, ҳамин хел будем. Барои чӣ имрӯз ман и гапҳоро мегӯм? Барое ки вақте ки баъд аз ӯ меёю як дар як сиёсат рақобат мекунӣ, дар ҳар як рақобат ту кӯшиш мекунӣ як чизои нав пайдо кунӣ, ки нав буфаҳмӣ, аз ӯ да болотар бошӣ. Баъд аз ӯ, бигем, фикрҳо кушода шидан мегирад, яъне фикрҳо баланд парвоз кардан мегирад, парвозаш баланд шидан мегирад, баъд дурора дидан мегирӣ, яъне ку нақшаҳо пайдо шидан мегирад. Барои ҳамо дар рақобат кардан дар сиёсат ҷиноят нест. Шумо рақобат кунед, ки то ки мағзои саротон кушода шава. Ҳамватанои азизам, шумо худтона, ҳаёттона дар штукатурзанӣ набинед. Дунё ниёз ба бисёр чизҳо дорад, дунё ниёз ба бисёр чизҳо дорад. Шумо мусалмонен, бояд ки гӯсфанд омода кунен, тайёр кунен, ба қурбонира равон кунен, ба Маккара, дар уҷа фурӯшен, контракт карда. Ман ҳамин сол ман метавонам, ки туда 5000 гӯсфанд биёрам, 3000 гӯсфанд биёрам, 10 000 гӯсфанд биёрам. Ина инамуд қатъи ино договор карда ку гӯсфандотуна барен, фурӯшен. Як чиз дигара як замон гуфтагӣ буд, ман ҳамин чиза то ҳозир ман фикр дорам. Бобои мо қалғо гӯсфандошона аз инҷа, аз ҳамин минтақаҳо, яъне медониста будианда, чанд рӯз намераванд, мерасана, қурбонӣ ба Макка мебурдиянд пиёда. Ҳамин чиза бобои мо гуфта будан як вақто, ки бобоомона, бобошону мо, бобомона, мо отошон аз ҳамин ҷа раҳ қати раҳу раҳ биромада, намегӯем, ҳай карда рафта, раҳода қароқчиҳо будан, дуздо будан, ака, дуздо, қароқчиҳо ва ғайраҳо, ҳай ҳамаи ҳами гирифта, гузаронда, бурда, дар Макка қурбонӣ, мегӯем, ки мефурӯхтиянд. Имрӯз ира Австралия таъмин дорад қурбонии шуморо. Не ки бибин, Узбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Туркманистон, бибинед, чор кишваре ҳаст, ки чорводорӣ кишвар аст. На, агар сози чорводорӣ, чор кишвар наметавона Маккада қурбонӣ таъмин кунад. Аз охири дунё ба корабль мегиранд, меёранаш қурбониёра. Мефаҳмед, намера? Так что иҷа мо бояд фикр кунем, истеҳсолкунанда бошем, на ин ки истеъмолкунанда. Мисоли оддӣ агар бигирем, як ҷар аст, як ҷарӣ аст, ми Аврупода як ҷода як ҷарӣ аст, ҳеҷ када дар кор нест. Ҷар, ҷар тажда овай, дар ҳамон ҳотели капсула сохтиян, шиша қатӣ, барои як шавхов карданаш фалон пул. Мо миллион пешниҳодо дорем. Яке рушд додани медитсина. Ҳеҷ вақт больница ро дар дуруни шаҳр насозен, дар дуруни пойтахт больница насозен. Дар дуруни шаҳр танҳо поликлиника мешавад, инсон барои худша нишон додан. Табобатхонаҳо бояд ай шаҳр берун боша, байни кӯҳода бисозен, як природа да бисозен, болои кӯҳода. Имрӯз бизнесмено аст, ҷойҳои лечебный ҷоҳо бисозен дар як экстремальный ҷоҳо, кӯҳда. Медонӣ, наген, мошин рафта наметавонад дар иҷа. Моили иҷа 1000 километр раҳ кардан дар кор аст. Не, 1000 километр раҳ ҳам ниёз надорад, ягон чи ниёз надорад. Дунёра тараққиша бибинед, вертолётҳо ҳастанд, вертолётҳои майда, шашодама, чородама, бигем, ки при вертолёт аст, уқа қимат ҳам нест. Амо чем ресторани буракуй кардан, як та дута лётчик бихононен, биёрен, мемонен, пулша мета, мебардорӣ, мебара, дар ҳамун больница мемонад, лозим шид, мефурораш. Хуб, таъмин кунед. Яъне дунё аз хизматрасонӣ, яъне даромади та аз хизматрасонист аст. Дар ҳамин Полша метавонад, ки автобус аз ин лави шаҳр у лави шаҳр ҳамта рост бирава, рост бирава. Не ки аз ин лави шаҳр то у лави шаҳр рафта, панҷта, шашта пересадка мекунӣ. Барои чи ҳамин чиз? Барои гардиш аст, барои гардиш. Як чи меяд, то иҷа меиста, ишта мефурои, дигаришта сур мешавад, то уҷа мерава, уҷа, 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 ҳамин хеле меравад то охири шаҳра. Агар не, ҳамин мобайнда шашта автобус мондагиян, намешавам якта автобуса прямой ш кунан, ҳамта прямой линии қати бирава, бо линии қати бигарда бия. Не, иҷа циркуляция дар кор аст, циркуляция. Ҳамун чанд қадар хизматрасониро зиёд кард, ҳамун қадар даромад зиёд мегирад. Як автобус то охира бирава, чӣ фоида дорад? Ҳичи не. Ки шаш автобус агар мобайнода беста, айш фурой ушта сур ша, айш фурой ишта сур ша, айш фурой ис бира, айш фурой ис бира, яъне ки ичи дора, и бигем, даромад дора. Айш мефурой, дигаришта сур меша, айш мефурой, дигаришта, и даромад дора. Ҳамин циркуляция и даромада мо наметавонем имрӯз ба кор бимонем. Бибинед, аввал аз Восе, бигем, фарз кардем, мо мерафтем Советский, аз Восе мо Советский мерафтем хонаи момам. Медонед, мо чӣ хеле мерафтем? Сувор мешудем автобусда, мерафтем Развилка. Дар Развилкада мефуромадем, автобуси дигариро ждать мекардем. Автобуси дигаре меомад, мебурд моро то Данғарара. Агар Советский тараф дай, не, ти тарафта наметонисти, мерафти Данғарада. Данғарада вокзалда мефуромадӣ, Данғара вокзалда ждать мекардӣ, аюҷа автобус меомад, сувор мешудӣ, мерафтем Кангирд. Мерафтем дар Кангирд. Дар Кангирд бо ҳамун автовокзал ча дошт, дар Кангирд мешиштем, бо аюҷа билет мехаридем Советский. Медонед, Восе неҷа, Советский неҷа, нек мо нета меомадем Советский. И чӣ буд? Ҳукумат дурак буд? Не, просто циркуляция буд. Ҳар ҷоеда ки як нақлиёт мерава, аз уҷа ба як ҷои дига сафар мекунад, уҷа зинда мешава, уҷа бозор пайдо мешава, уҷа магазин пайдо мешава, уҷа. ҳаёт пайдо мешавад. Хуб, ҳам хел аст. Яъне ки ин намуд буд ҳаёт, зиндагӣ, бигем ки як циркуляция дошт. Кани ҳамун циркуляция? Куҷо бурден циркуляцияро? Куҷо бурден? Ҳамаро нобуд кардем, ҳамаро киштем, партофтем. Барои ҳама мо наметонем пеш бирем. Вақте мо идея надорем, мо инсонҳои идеолог нестем, идея сохта наметонем, ки чӣ кор кардан дар кор аст, пас дигар мо пешравӣ карда наметонем. Мо ҳамун кенгуру ворӣ мехоҳем, аиҷа бипарем дар иҷа, халос. Яъне ки дальнейший мо намедонем, ки мобайно чӣ мешавад, иҷа чӣ кор кардан дар кор. Мутаассифона мегӯм, ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон агар як центре месохт, ки як центри идеологӣ месохт ва идеяҳои мардума, ниёзи мардума агар ҷалб мекард, дар куҷоҳо чӣ кор карда мешавад, ва аз ӯ кор, аз ҳамун нигоҳ карда вложить мекард, ҳамун русло ра меқапид, имрӯз Тоҷикистон то иҷа намеомад бирасад, то и аҳвол. Мефаҳмӣ, намира? Мутаассифона, надоштани мо ҳамин чизҳо, яъне ки намиҷа омада расидагием. Нест, идея вуҷуд надорад. Сохтани чиз, хоб, бофтани чиз, ҳамин чиз вуҷуд надорад. Бибинед, як кишварда дар байни як кӯҳ, байни як кӯҳда хеле сангҳои шикоф шикоф мегзари, мобайнда мерай, мобайни хеле бугем, бо гирдиш кӯҳ қатӣ маҳкам, дар ҳамун ҷо саму дарагои кафе кардиян, ресторан. Одамо аз ким куҷо омада дар уҷа шишта, бигем ки шашлик мехӯрам байни як кӯҳда. Тари кӯҳ мо чандта дорем? Чӣ ба мо наметонем турист ҷамъ кунем? Чӣ ба мо наметонем зона туризм созем? Зона мо имрӯз туризм зона надорем. Дубай зона туризм дорад. Дубай, ҷое ки ҳамун домое ки шумо мебинед, баландэтаж, зебову хушрӯву қашанг ку, дар уҷо араб зиндагӣ намекунад. Уҷада араб уҷара владеть мекунад, аренда да мета, аз ту пул мегирад. Араб худаш кунҷи Дубайда зиндагӣ мекунад, хонаҳои ҳавлигиву нами фасон сохтагӣ, дар уҷа зиндагӣ мекунад. Араб девона нашидааст, омадааст дар дуруни шумо зиндагӣ кунад. Уҷара центр туризм сохтагианд, ҷалб кардани инвеститсия сохтагӣ ҳастанд ва худошон дар дигар ҷо зиндагӣ мекунанд. Ӯ минтақае ки араб зиндагӣ мекунад, дар уҷа на тура квартират метаҳанд, на раҳат метаҳанд уҷада бегонара. Ӯ худошон байни худошон менталитет, культураи худшон зиндагӣ доранд. Лекин чӣ ба мо зона туризм сохта натонистестем то имрӯза? Фақат месохтагии мо дискотека аст, кафе, дискотека, кафе, ресторан, дискотека, кафе, ресторан. Гӯё ки мо тоҷико дунёро хеле, бигем ки, ресторан қатъи таъмин карда истодем. Ҳар инсони мо пулдор мешавад дар Тоҷикистон, ё дискотека мекушояд, ё кафе, ё ресторан. Чӣ ҳастем? Чӣ қилиқ аст? Ҳамаи ҳамин бо меяд, дар дуруни шаҳр мекушоянд. Хай, майли, кушоди як кафе, ресторан, биё як кафера дар байни як кӯҳ бикушо, беҳтарин кафе. Хоб, ё биё як дискотека табра дар ҳамун ҷо бикушо, беҳтарин природный дискотека, бираванд ҳамунҷа рақс кунанд. Як зона туризм сохтан дар кор, гостиницаҳо, ҳостело, ҷои хоб бояд мо дар байни кӯҳҳо зона як, зона ду, зона се барои туризм бисозем, ки бидонем, ки пиёда як турист ай ҳамин ҷа биромад, як гурӯҳ турист пиёда то бегаира, то зона дра мерава, мераса, фалон соат вақта мегира, ба ҳамроҳи тамошову дидан кардан маршруташ қатӣ. Мисол, саҳар мебироя, обед фалон ҷода мешавад. Значит, дар уҷа як зонаи дига сохтан барои хӯроку нӯшидан, кашидан, кайфш карданаш, ба дофи дига ҷои ховуш то бегара бояд бирава, бираса. Барои чӣ мо и расчёт ора намегирем? Мо зона туризм созем байнои кӯҳода, болои кӯҳода, мисол, зонаи параплан, зонаи парашют. Як болои мостда резин кардиян, резин нам қадар резин дар почаи одам мебанданд, тарафи поён ҳаволат мекунанд, мераид, ҳаму наздики ов мешавӣ, бо бар мегардӣ, меёй, 50 доллара. Дар Тоҷикистон кӯҳҳои мо дар поён парто, дигар намея баргашта. Барои чӣ мо наметавонем дар уҷа зона бисозем, як ҳамхели зонаҳо бисозем, як экстремал бисозем барои инсоно? Чӣ ба нест и чизо? Мо фақат дуруни шаҳрра инвеститсия мекунем. Зебогии Душанбера бибин, ободии Душанбера бибин, и алафа бибин, и ресторана бибин. Э инсон, мо барои истеъмол накунем, мо барои истеҳсол кунем. Ҳар кори мо бояд барои истеҳсол бошад, барои истеъмол не. Ҳар кори мо вақте ту барои истеҳсол ки кардӣ, ту даромад мегирӣ аз ӯ. Аз истеъмол даромад намегирӣ, фақат аз истеҳсол даромад мегирӣ. Ҷалб кардани инсон, фикр кардан чӣ ниёз дорад дунё, чӣ ниёз дорад. Хитой медонад, ки дар Тоҷикистон дар як сол чӣ қадар туалетный бумага расход мекунад. Медоне намера? Хитой медонад, ки Тоҷикистон дар як сол чӣ қадар туалетный бумага расход мекунад. Ҳамида нигоҳ карда Тоҷикистон туалетный бумага мебирорад. Компанӣ барои бировардан фақат барои Тоҷикистон туалетный бумага машғул аст як компанӣ. Барои медонад ҳам қадар туалетный бумагара тоҷико баъд истеъмол кардан дар куношон мезананд, дар корай. Представить мекунед намера ё намекунед? Ва медонад, ки дар Ӯзбекистон чанд қадар кор мешавад, дар Қазоқистон чанд қадар кор мешавад. Мо хонаи худмона намедонем чӣ дар кор мешавад, чӣ кор кардан дар кор аст. Занако меянд, мегӯяд, мардак гароқ тамом шидааст. Ӯ занак дух намекунад, мегӯяд, гӯшт тамом шидааст. Мегӯяд, мардак гароқ тамом шидааст. Пага чӣ авқот мекунам? Представить кардестен, чӣ хеле мо кадом намуди мард ҳастем? Худомона мо фикр кунам, ки фаҳмо аст. Қурбони чашмои шумо шам. Дар ин масъала агар ман чӣ қадар гап занам, мегӯем, кам аст, кам аст, бозам кам аст. Мутаассифона, мардуми мо дидани ин хел масъалаҳоро хишам надоранд. Мо ку то имрӯз душманиам накардем, танҳо пешниҳоди рушди зиндагӣ кардем. Чӣ дар Эмомалӣ боша, чӣ дар мардум боша, миллион миллион корҳои мо пешниҳод буд ва фақат мо ғолибияти як чиза барои худ кардан хуб дӯст медорем. Аз он ҷумла Эмомалӣ Раҳмон то имрӯз ғолибияти тамоми инсоният аз худ кардагӣ аст, ҳамаш ба ташаббуси пешвошидагӣ аст, яъне ки дастури ҳидоятош аз и аст, аз ӯ нест. Ва то имрӯз мо ҷавоно мефахрем: э медитсинара форс ихтироъ кардагӣ аст, тоҷик. Э, ту медонӣ, Рӯдакӣ кӣ буд? Имрӯз дунё аз китобҳои мо мегиранд, меомӯзанд. Яъне ки як намешиданӣ бигем, ки нами фақат як кас кардагӣ кора мо дар худомон аз кори ӯ фахр кардана мо дорем, дӯст медорем, халос. Яъне ки як чизи зур буд, як навори зур буд. Як рӯз дидам, як ҷавон аз шоти падараш мошин дора, якам хе клип кардагианда, кӯтоҳакак, бисёр бигӯем фахр, кайфа, сафо шиштагӣ. Баъд як ҷураш кор мекунад пайи зиндагиш, баъдам мешинад доимо, дуборака мешинад, мега: «Ча пака», мега, «Отам астааст, ма кайф мекунам ай шоти отам», мега да, «Ма фахр мекунам», мегам, «хеле ота дорам, ки отай ма доранда аст, ранги отай ту камбағал нест», мега да, «Ма фахр мекунам аз хеле ота». Мега: «Ҷура, дуруст, аз хеле ота доштан фахр мекунӣ, аммо савол ба ту, ки фарзанди ту ба кӣ фахр мекунад? Фарзанди ту ба кӣ фахр мекунад?» Вақте дуруст аст, отай ту коргар аст, меҳнаткаш аст, ба ақл аст, даромад дора ва ту пули ӯро хӯрда, кайф карда, фахр кардистӣ, не ки фарзанди ту баъд чӣ фахр куна? Мега. Ҳамин хелда, дӯстои азизам, дигар ки мо Рӯдакӣ бечора ки кадом соло мурд, рафт, то имрӯз чанд қашид, даҳам поколение ҳастем, 20-ум поколение аст, фақат мо Рӯдакӣ қади фахр. Аммо барои чӣ хандидум? Ам клип да хандидум, ки ам хеле мега, ки ту тат қати фахр мекунӣ, бачаҳои ту қати ки фахр мекунад? Гуфта, на, иам гашт, на, иам агарам ҷавоб да нагуфта, бачаи ма ба бобошон фахр мекунад, бачаҳои ма ба бобошон фахр мекунад, наберон ба бобокалонашон фахр мекунад. Дига и тараф мо, и тараф дига мо дигар боиси фахр нестем. Ҳами як бобомон агар бо фахра боша, агар дигар 99 пушт мо ба ҳам бобо фахр мекунем, ки ту медони, як замон бобои ма, бобо бобои мара, бобоша бобоша бобош ки буд? Бизнесмен буд. Ин чизо дар Тоҷикистон бисёр як калонам шидагӣ буд. Да марди корбозор баъди ҷанг қийни бачаи ёшем, аки шаҳр омадем, гуфтем, бирем қати шаҳр, хая додаму қати кор кунем, моам бача шидагӣ. Омадем, да марди корбозор шиштем, чишо бара я намуд гап задеста халқ, ки мега, ма ҷияни Ғафурсидоям. Яташ мега, ятайдгаш мега, ки ма ҷияни Ёқуб Салиҳов. Хулас, яташ мега, ки ма ҷияни фалониям, яташ мега, ма бачаи амашам, бачаи холашам. Ҳозир дарк мекунам, узри зиёд, ҳамин марди кору ҳамашо ҷиянои калоншавандаҳо будааст, дадурношо як камбағал ма буда, я бесоҳиб дадурношо ма буда, дига ҳама марди кор ҷиянои калоншавандаҳо будааст. Ҳозиро ҳамин чизоро фикр мекунам, ба худо, баъзан ҳолат дар хона хов рафтагӣ механдам, худам баланд кайф карда механдам. Кӯдако мегам, та девона шидаи механдӣ? Мега, мегом, бачам, дар вақташ девона будам, ҳозир соз шидам, бароям девонагиҳо механдам. Ба худо қасам, як ҳолатҳои қижиқ, як ҳолатҳои қижиқ. Ва фақат мо фахр кардана аз номи дигар кас дӯст медорем. Да ҳамун марди корам агани Ғафурсидо яко 77 пуштша намешноса, ягон командира 77 пуштша намешносанд, ягон зура ҳеҷ кара намешносанд, ки та марди корбозор штаги мега, а бача, ӯ авлодай, мега, хеш таборай, мо ҷиян мешемуда, ӯ тағои монай, мега. Аҷибиши буд, ки ягон одам намегуфт, ки ма тағаи Ғафурсидоем, ҳама ҷиянаш буд, ҳама ҷиян буд. Барои ҳама ҳозиро ҳам вақто мешинем, фикр мекунем, мегум, яма тағадоро мардикор будиян, хайрият дар ҳама мардикорӣ ҳами яма бесоҳиб бетаға ман дар дурношон будам, да қабул кардиян корда. Бигем, ҳам хел ахмақӣ аст. Мо насли Синоем, мо насли Рӯдакием, мо насли наием. Яъне ту ба ӯ фахр кардеси, ба ту ки фахр куна? Савол буте ҳичи. 77 сол, 77-ум пишт аст, ки мо фахр ба Сино, ба Рӯдакӣ, ба кима ки дорем, аммо мо худмон ҳичи. Мо худмон фақат нами мехӯремо, ана бигем, ки пору мебурорем, пору мебурорем, инам қадар одаме. Дигар саломат бошед, дӯстои азизам, хонатон обод боша, сартон баланд боша. Рости, як каме хандам гирифт, тавба кардам. Барои ҳамон агар гуфтам, ҳам клип агар ман съёмка мекардам ва ҳамун ҷурам савол медод, ки ту ба утат фахр кардестӣ, бачаҳои ту ба кӣ фахр мекунанд? Гуфтагида якамтар хаб мекардам, мегаштам, мегуфтам, бачаҳои ма ба бобошон фахр мекунанд, наберомон ба бобо калонашон фахр мекунад. Так что дигар ҳами якта фахр дорем, достаточно да 77 пушт. Муҳим нест, ки ма ба отам фахр кунаму бачам ба ма фахр кунам, ман мехоҳам, ки бачаи ма ба отаи ма фахр кунад. Дигар ҳам хел бигем, як ҷавоб ҳамин чиз да хандаам гирифт, правда, ки мо то имрӯз бо Рӯдакӣ бо Сино бо дигарро фахр мекунем. Хонатон обод боша, ҳамватанои азизам, сартон баланд боша. Боз бори дигарам бигем, ана ғалаба муборак боша барои кулли мардуми тоҷик ва тоҷикистониҳо, ки интизори ғалаба буданд. Барои ҳаматон муборак боша, барои Эмомалиам муборак боша ин ғалаба ва Соҳаи спортҳоро сахт биқапен, ММА бигем, ҷавонора кӯшиш кунен дар UFC-ҳо инами хел биброянд, инами хел фахри мардум шаванд, дар бигем ки гуногун спортҳо бираванд, биброянд, фахри мардум шаванд. Ва мо дорем ин хел ҷавонора. Ин хел ҷавонора ғулом накунен, мардикор накунен, шароити ҷавонора таъмин кунен, ин ҷавоно тамрин кунанд, машқ кунанд, бираванд дар UFC байрақи Тоҷикистона бардоранд, бираванд дига UFC ва KFC ҳамаша аралаш карда ку якта карда партоянд. Яъне ки на хеле ғурури ватана бибинен, як футбол чӣ қадар ҷавонора ғурурша боло кард. Агар и тараф и соҳаҳоша биқапем, бисёр ғуруртона баланд мекунад. Хусусан Чоршанбе Чоршанбеев, бигем, яке бигем, як ҷавони, мефаҳмам, ҷавони камтар ёш буд, беақл буд, камтар, бигем, худгаро буд, миллатгароӣ мекард, мазҳабгароӣ мекард, спорт буд. Ура намедонам, хай, шояд калоношон фаҳмонда натонистанд, шояд ни контроль намешудагии инсон буд. Яъне ки тараф камтар камтарак вақт мегузашт, ақлш дар ҷош медромад. Ӯ ҷавон буд, ӯ ҷавон буд. Мо ҳам дар ҷавонимон шояд и иштибоҳро мекардем, не ки имрӯз камтарак ақл омад ҷош даку, мо мефаҳмем, ки ай хай, ӯ ёшидаи коро будааст. Яъне ки ӯ инсона, бигем ки, озод кунен, на танҳо ба ММАи Москва, балки ӯро тайёр кунен. Ӯ ҷавон спортсменти хуб аст, балки дастгирӣ кунен, тайёр кунен, тамрин кунад, биравад дар UFC бизана, бигем ки номи миллату ва байрақи миллата, бигем ки, боло бардорад. Яъне дастгирӣ кунен, зиндон накунен. Имрӯз як муваққатӣ ҳукумат дар дастотон аст, як чанд рӯзи дигар мондааст. Кӯшиш кунен, ҳамин қадар хубӣ накарден, дар ҳамин охири умртон камтара хубӣ кунен, ба ҳамин мардума поддерживать кунен. Сума дар қаври очатон мебарен. Эмомалӣ Раҳмона, худо раҳматӣ акад, худо раҳмату мағфиратиш кунад, мурд, ягон сум бурд қатиш? Не, ҳеччи набурд ва там намебарӣ, дига ҳеч ка намебара ай дунё пула. Просто вложить ки, просто вложить ки. Ном аз ин дунё мемондагӣ чиз ном аст. Синорам номуш мондагӣ аст, Рӯдакирам номуш мондагӣ аст, Сомонирам номуш монда. Яъне ном мемонад ё ба некӣ, ё ба бадӣ, дигар ҳеҷ чиз намемонад. Амири Бухоро тамам хел сарватманд буд, киҷо шид? Монд чизе? Ҳеҷ чиз намонд, на пулаш, на номаш. Як ҷода навиштагиам: «Предатель грех рафт», тамом. Яъне аз ҳамун ҷумлаи предатель нашед. Ватана вложить кунен, ҷавонора бихезонен, ҷавонода ёд битен правильно зиндагӣ кардана, ки ин ҷавонам ранги шумо дизд нашава, оянда барои нами сарзамин кунад, бидона, ки аз ин дунё ҳечи намебара. Просто бихе, кайф ки, вложить ки, вардор ватанта, бихезон ояндаи ҷавонота. Баъде ки ту аз ин дунё рафтӣ, просто бигӯянд, ки мужик буд, шери нар, бибин, дар вақтиш чӣ кор кард: зад, хезон, дапоча монд, дар спорт, дар тамоми ҷо гуфти ҳамон гапо, ватана пеш бурд. Яъне инами қадар чиз аз ту мемонад: як номи нек, як кори хуб ё як кори бад. Саломат бошед, худоёру мададгортон.